салом тамошобинӯ, имрӯз 1 октябр дар водии Рашт, Тоҷикобод, Лахш борон бориду дар баландкӯҳҳо барф. Чӣ хеле ки дар навор мебинед, ина баландкӯҳҳо барфи сафед, барфпӯш шидагӣ. бода ҳавоам баъди ҳамин борон сарқин шудааст, хунуктарам шидагӣ. Ина чӣ хеле ки барфа мебинед, дар баландкӯҳҳо ина барф боридааст, барфи сафед. ина даштора мебинед, амма сабзу хӯрам, дарахтҳо. як фасли тирамоҳ хелаше борон наборида буд. ина аллакай борон борид, бода ҳаво тоза шид, дар баландкӯҳҳоам барф борид. Family Production.